марги ҷура ки дидай марги ҷурара ки искадаи дарда вақте мебини мирдаша дунё чапа мегарда нафас каш брат рӯй ки чашмота бихан тарафам бета чӣ ко мекунам вақте ки нести дастафам отаву чата кишти баробари мирданат ки ҷое ки мехости не қабристон бурданат ҳарӯса дафотиҳана нӯшидоби никоҳа ба ҷои бахти сафед дидак бахти сиёҳа кира бугум ҷиян намонда кайти нишона барои як гапити дарех намедорум ҷона қуввати дили мара мебаранда рӯи тобут датанам киртаити ай мехоҳум мона буд қувват намондай қомат мароз кунам да ҷанозат чӣ коре мекардам айта мегирифтам иҷозат брат напарту мара да бада намондай фара мегуфти мардаки ҳо мардакам неки чашмом тарай мара бар ин қати ҷурам ёмонен ҷурама чӣ бае брат барои ту менола ҳама мара кишен қати ҷурам ё накишен ҷурама чӣ бае брат монанди ту бародаро камай мара бар ин қати ҷурам ёмонен ҷурама чӣ бае брат барои ту менола ҳама мара кишен қати ҷурам ё накишен ҷурама чӣ бае брат монанди ту бародаро камай брат да ёдам мемона ҳар як қадами ту ҳама орзуҳота шикаст умри ками ту маэта хафаем брат наистоди да гапат мегуфти то охира мерем да ёдат буд чӣ мегум душманома братам да таги хокай банди гирди манаҳат барои мара шокай ҳе одамои ховай бихезоне нишай хов ба фикрам беҳушидай даруш бишапенов ё ки шӯхӣ дора даст пичуви суворай брати ман намеҷима ба фикрам чӣ қафгорай касал набуда ку машқ мекард шабу рӯз тақдири талхиш ай ман хела дурш кард афсӯс ақаллан охирон гапта бугу чо кунам бета бишинам да мазорат ё бирам ба раҳи ту чо кунам брат нахонам мешнави нолаҳома ҳафт қадам назадам ку ай ту дур намеша помам мара бар ин қати ҷурам ёмонен ҷурама чӣ бае брат барои ту менола ҳама мара кишен қати ҷурам ё накишен ҷурама чӣ бае брат монанди ту бародаро камай мара бар ин қати ҷурам ёмонен ҷурама чӣ бае брат барои ту менола ҳама мара кишен қати ҷурам ё накишен ҷурама чӣ бае брат монанди ту бародаро камай